29 феврали соли 2012 дар ҷаҳон Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ ташкил гардид. IMF бо дастгирии ширкати бонуфузи UFC рӯи кор омад. Мақсад кишварҳое ки ба ин нави варзиш дастрасӣ надоранд метавонанд тариқи ин федератсия рушд ёбанд. соли 2018 IMF унвони ҷаҳониро гирифт. Як сол пас, аниқтараш соли 2019 IMF меҳмони Тоҷикистон шуд. Салом, ин барномаи таҳлил аст рӯи экранҳои шумо ва имрӯз нақша гузоштем ки бо роҳбари Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон Даврон Ҷураев суҳбате дошта бошем. Салом. ва алайкум ассалом. Сараввал якам маълумоти мухтасар дар бораи Даврон Ҷураев барои бинанда. Даврон Ҷураев мебошам. 40 сол умр дорам. Дар риштаи варзиш аз хурдсолӣ ҳаракат мекардам ки ба варзиш машғул бошам, ҳамроҳи бародарам ва ҳамавақт завқу шавқи зиёд ба варзиш доштам. Солҳое ки мо ба варзиш шурӯъ кардем, солҳои 93-95 буд ки он вақт намудҳои варзиши фаъол дар ҷумҳурии Навистиқлол хеле кам буд. Яке аз федератсияҳои фаъоли шаҳри Душанбе ва ҷумҳурӣ ин федератсияи тейквондо буд. Устод Мирсаид Яҳёев роҳбарӣ мекарданд ва ҳамон вақт вақти бисёр душвор тавонистанд якчанд чемпионҳои ҷаҳонро тарбия кунанд. Тейквондо як оилаи бузург буд ки то ҳол пас аз 10-20-30 соли гузашта собиқ варзишгаро байни худ рафтуомад доранд, муносибат доранд ва албатта то ҳол якдигарро дастгирӣ мекунанд. Ин аст ба фикри ман як қудрати варзиш, ин аст як намунае ки федератсияҳо тавонанд имрӯз кори худро як барои дуруст монанд ки пагон на танҳо барои дастовардҳои бузург, балки барои оммавигардонии варзиш, ҷалби ҷавонон ва наврасон барои тарзи ҳаёти солим. Ман фикр мекунам ки варзиш дар зиндагию ҳаёти ман хеле нақши бузургро бозид ва на танҳо аз ҷиҳати ҷисмонӣ, балки дар бизнес ё фаъолияти кориам он арзишҳое ки ман дар варзиш пайдо кардам, яъне як корро сар карда то охир ба итмом расонидан. Дар варзиш ҳолатҳое мешавад ки худро нороҳат ҳис мекунӣ аз ҳисоби мондашавӣ, аз ҳисоби машқу тамринҳои зиёд, вале корро то охир мебарӣ. Дар зиндагӣ ба фикри ман ҳар як варзишгар метавонад ҳамин усулҳоро истифода бурда муваффақ бошад. Берун аз варзиш ман соҳибкор ҳастам. Дар як чанд лоиҳаҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон берун аз ватан ман роҳбар мебошам ва ман фикр мекунам ки хушбахт ҳастам ки муваффақона имрӯз дар синни соли худам ман баҳри таъмини ҷойҳои кории нав, лоиҳаҳои нав ҳаракат карда ба як натиҷаҳои назаррас ноил гардем ва фикр мекунам ки яке аз хушбахттарин фарзанди миллати тоҷик ҳастам. Чун медонем шумо донандаи чандин забонҳо ҳам ҳастед. Чӣ миқдор китобро мутоила кардаед? Мактаби мо мактаби русӣ буд. Инчунин забони англисӣ меомӯхтем. Вақте таҷрибаи истифодабарии забон набошад, забонам гум кардан мумкин аст. Як чанд сол пас ман дарк намудам ки забони англисӣ аллакай фаромӯш шудааст. Солҳои гузашта, як 3 сол пеш аз нав аз худ кардани забони англисӣ шурӯъ кардам. Бисёр вақт талаб кард ва ман фикр мекунам ки имрӯз дар сатҳи гуфтушунӣ, дар сатҳи навиштани мактубҳо ва ғайра донандаи забони англисӣ ҳастам. Як нуқтаи муҳим аст, зеро ҳаракатҳо ё ниятҳое ки мо дорем ҷиҳати надонистани забони англисӣ метавонем ба ҳадаф нарасем. Китоби дӯстдоштаи шумо? Умуман китобхонӣ ба як чанд марҳила бояд ҷудо карда шавад. Донишҷӯён бояд бисёртар ба адабиёт аҳамият диҳанд. Лекин барои як ҳунари нав ёд гирифтан, як чизи навро дар таҷриба истифода бурдан, албатта ин бизнес китобҳо ҳаст. Хоб, китобҳое ки шумо варақ задаед ба кору фаъолияте ки имрӯз шумо доред таъсиргузор аст? Албатта. Агар бошад кадом китоб?
ростӣ дар самти варзиш китобҳое ки ман аз худ кардам хеле кам аст. Айни ҳол бисёртар курсҳои кӯтоҳмуддат мебошад ё видеоҳое ки мисол оид ба дуруст истифода бурдани ё истеъмоли баъзе доруворӣ ё хӯроки варзишӣ ё маҳзи бадан ки ба фаъолияти варзишӣ мо ягон алоқамандӣ дорад. Ҳамин чизҳоро ҳаракат мекунем омӯзем. Ин намуди варзиши навтаъсис аст. Мо бисёртар ба дигар намудҳои муҳорибавӣ аҳамият медиҳем, ҳамчун куштинг, бокс, кикбокс ки дзюдо ки таърихи зиёд доранд ва албатта дар ин рафти 10 солаҳо бисёр китобҳо навишта шудааст ва албатта инҳо ба мо кӯмак расонида истодааст. Зиёда аз ин ман қайд карданиам ки мо як ҳуҷҷати босифат оид ба барномаи омода намудани варзишгаро дар намуди варзиши санъати муҳорибаҳои омехта таҳия кардем ва пешниҳод кардем ва аз ҷониби маҳкумотҳои дахлдор ин барнома қабул шуд. Дар ин барнома тамоми самтҳои омода намудани варзишгар аз ҷиҳати ҷисмонӣ, рӯҳӣ ва дигар самтҳо таҳлил ва барномаи номурда таздиқ шудагӣ аст. Кори илмии майда ҳам бошад ба ҳисоб меравад ба фикри ман ва албатта ин ҳуҷҷат бояд сол то сол боз ҳам таҳия гардида аз нав дида баромада боз ҳам қабул шавад. аз хурди шумо ба варзиш рӯварда будед ва идеали шумо дар зиндагӣ кӣ аст? ҷавоб ба саволи шумо, мо метавонем роҳи худро интихоб кунем ки дар ҳамин шабонарӯз бо ҳамин таҷрибаи зиндагӣ дониш, илм, ҳунару малака, ҷомеа ба як мақсадҳо ноил гардем ки мумкин ки натиҷаи меҳнатҳои 10-солаҳомо бошад. ҳамон мақсади мо, ҳамон нақшаи мо бузург бошад ва ба давлату ҷомеа фоида орад. ба фикри ман ин як идеал мебошад худаш. агар ба саҳифаи иҷтимоии шумо назар афканем, чандон акси зиёд нест ва як чизе ки диққати маро ҷалб кард, ҳамон як видео гузоштаед. Он ҷо бо тулӯи офтоб сар мешавад. Як фалсафаи аҷибе ҳам дорад. Якам маълумот дар бораи ҳамин видео. Мардум ҳаракат мекунанд ки дар саҳифаҳои иҷтимоӣ оид ба дастовардҳои худ, оид ба фаъолияти худ, оид ба нақшҳои худ ба мардум маълумот пешниҳод кунад, зеро он вақте ки маълумот оиди шумо нест, аллакай мардум ба шубҳа мераванд. Вобаста ба роле ки шумо қайд кардед, як фалсафаи зиндагӣ аст ки бояд ҳар лаҳзае ки дар зиндагӣ дорем, мо бояд дуруст баҳо дода самаранок истифода барем. Ман фикр мекунам ки ҳар инсон як таҷрибаи худро дорад. Албатта сину соле биёяд ки аллакай дарк карда тонад ки дар ҳамин зиндагӣ чӣ нақш дорад, чӣ масъулият дорад ва чӣ имконияте дорад барои амалигардонии тамоми донишу ҳунару малакаву таҷрибаи худ ҳаракат кунад ки ҳамин нақшҳои худро амалӣ гардонад. Ин аст мумкин ки маънои зиндагӣ ва ҳаёт. Дар ҳолати мо ман фикр мекунам ки имрӯз мо дар як ҷомеа зиндагонӣ карда истодем ки аз ягон чиз маҳдуд нестем. Албатта ин бо шарофати президенти муаззами кишвар мо имрӯз метавонем озодона фаъолият намоем, озодона метавонем баҳри рушди варзиши Тоҷикистон саҳм гузорем ва ҳар як марди бо нанги номуси тоҷик, тоҷикистонӣ имконияте дорад ки нақши як саҳми худро баҳри рушди ватан ва ҷомеа гузорад. Ва албатта вақте инсон ҳамин чизҳоро дарк мекунад ва ҳаракат мекунад, амалӣ кунад, ӯ метавонад ибрат ба насли наврас, ба ҷавонон шавад ки онҳо идома диҳанд ва албатта мумкин ки чанд вақт пас, чанд сол пас, чанд даҳсолаҳо пас мо метавонем яке аз давлатҳои пешрафт ба ҳисоб равем. нақши модар дар зиндагии шумо? нақши модар албатта нақши бузургтарин аст. Зеро тарбияи кӯдак, наврас, ҷавон, ҳатто калонсол дар қисмати зиёд аз модар вобастагӣ дорад. Ва ман хушбахт ҳастам ки модари ман тӯли 10 солаҳо барои ман то ҳол роҳнамо аст.
ва он арзишҳое ки модари ман доранд, тарбияи ба мо доданд, як фундамент аст, ин як такурсия аст ки ҳолатҳое ки мо рӯбарӯ мезарем дар зиндагӣ, мо мавқеи муайяни мустаҳками худро бояд дошта бошем ва такя ба ҳамин арзишҳо шахсият ном пайдо мекунад, обрӯ пайдо мекунад ва мақсад ва аҳдаф пайдо мекунад. Ман фикр мекунам ки модари ман, волидайни ман, падари ман тавонистанд ба ман, бародарам, хоҳарам як тарбияе диҳанд ки мустақилона, новобаста аз ҷамъият, новобаста аз вақту замону арзишҳое ки баъзе нафарҳо доранд, мо дар андешаву фикру ҳаракатҳои худ ҷиҳати пешравии ҷамъият, давлат, ҷиҳати андешаи насли наврас, насли ҷавон тавонанд аз мо як ибрате гиранд ва боз ҳам зиёдтар саҳм гузоранд ҷиҳати рушди кишвар. ташкил намудани федератсия идеяи кӣ буд? ташкил намудани федератсия ин ташаббуси бародари ман буд. Чӣ хеле медонед, Дилшод Ҷуразода бародари хурдии ман аст ва ӯ бисёр дар варзиш фаъол аст. Солҳои дароз мо мухлиси намуди касбӣ, муҳорибавӣ ба номи ММА ҳастем ва албатта аз фаъолияти ва аз баромадҳои варзишгарои бо нуфузи номдори ҷаҳонӣ хабардор ҳастем. Ташкил кардани ҳамин федератсия албатта пеш аз ҳама ин як масъулияти бузург аст, зеро рушд додани федератсияи навтаин, намуди муҳорибавӣ ки ҳоло аз ҷониби Кумитаи Олимпии ҷаҳонӣ эътироф нагардидааст ва маблағгузорӣ надорад, хеле мақсади мушкил аст. Вале ба ин нигоҳ накарда мо ба мақсаде омадем ки мо азудаем кор мебароем, мо завқу шавқ дорем, фаҳмиш дорем, хоҳиш дорем ва пеш аз ҳама мо як дастаи ҳамфикроне ки аъзоёни федератсия ҳаст. Ман фикр мекунам ки федератсия мо як оила мебошад. Мо дар ҳамбастагӣ тавониста истодем ки имрӯз ба як тибқи нақшаи миёнамуҳлати федератсия ба як натиҷаҳо ноил гаштем. чанд нафар фаъолият мекунад дар федератсияи шумо? дар федератсияи мо ҳамарӯза 6 нафар фаъолият мекунад. Бояд қайд кард ки бо як 6 нафари дига бо тариқи даъват шудан ба ин ё он намуди корҳо дар маҷмӯъ зиёда аз 10 нафар дар федератсияи мо дар ҳар самт фаъолият менамоянд. чанд сол оиди ҳамин ташкил шудани ҳамин федератсия фикр кардед? дуруст фикр кардем, пешниҳод шуд, муҳокима шуд. Мо ба як қарор омадем ки бале мо ҳамин корра оғоз мекунем, фаъолиятро сар мекунем ва аз якум мо аллакай ҳуҷҷатгузории федератсия, ба қайдгирии федератсия шурӯъ кардем ва имрӯз ман фикр мекунам ки федератсияи муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон яке аз федератсияҳои фаъоли муҳорибавӣ мебошад ки ҳама рӯза мо дар ҳар самт кор карда истодем ва албатта мехоҳем ки оянда фаъолияти худро давом диҳем. аймаф ва таҷмаф хеле шабеҳанд. номгузории идеяе кӣ буд? номгузорӣ ростӣ ин як талаботи умумии федератсияи ҷаҳонӣ аст ки онҳо вақте лаҳзаи номгузорӣ албатта ба мо мувофиқа мекунанд, вале вобаста ба ҳамон аббревиатураи номи давлат қатӣ пайваст мекунанд ва мо як префикси таҷ илова кардем ва шуд таҷмаф. ин ба фикри мо аввал на он қадар садояш хуб буд, лекин имрӯз мо аллакай ҳама одат кардем ва аллакай ҷои худро ёфт ва тамоми ҷаҳон медонад ки ин федератсияи Тоҷикистон аст. сирри муваффақ шуданро шумо дар чӣ мебинед? Масалан федератсияи шумо. Ман фикр мекунам ки мо сир надорем. Фаъолияти мо бисёр шаффоф аст. Мо ба ҳамаи федератсияҳо, Кумитаи варзиш, мухлисон, ҳаводорон, варзишгарон кушод ҳастем. Ҳама баробар ҳастанд ва ман фикр мекунам, боварии комил дорам ки ин нуқтаи моро аллакай ҷамъият қабул кардааст. Нақша гирифтаем ки ҳар як довари мо ном ба ном ба кадом дараҷа бояд расад, чанд маротиба дар мусобиқаҳои дохилӣ ё байналмилалӣ иштирок кунад, чанд намуди сертификат аз кадом
ташкилотҳо бигирад, дар намуди муҳорибаҳои касбӣ дар кадом ташкилотҳо иштирок кунад ва албатта ин нақша рӯи коғаз гирифта шудааст ва дар ҳар як самт мо чӣ қадар бояд фаъол бошем, чӣ қадар қувват бояд сарф кунем, чӣ қадар маблағ бояд сарф кунем, ҳар як роҳбари самт чанд қадар бояд пайрав дошта бошад, чанд нафар варзишгар дар мусобиқаҳои дохилӣ иштирок кунанд, чанд нафар мураббӣ ё ки рефери ё ки довар ё катмен дар ҳамон минтақа мо бояд тарбия кунем, сертификатсия кунонем. Онҳо бояд баҳри рушди минтақа ҳаррӯза бояд фаъолият кунанд. Ин аст як ҳадафи оммавӣ гардонии намуди варзиши муҳорибавӣ, санъати муҳорибаҳои омехта ва албатта ҷиҳати рушди ин намуди варзиш мо барномаҳои кӯтоҳмуддат ё миёнамуҳлат қабул намудаем, ки ба мо имкон медиҳад, ки мо бибинем баъди 3 сол ё 5 сол мо куҷо рафта истодем. чун гуфтем сири муваффақ шудан, шумо назари худро гуфтед, вале мо пеш аз ин суҳбат як аксе ҳам гузошта будем, ки мо бо роҳбари федератсияи таҷмаф Даврон Ҷураев як суҳбати рӯза мекунем ва онҷо якчанд навиштаҳое ҳам буданд, ки бисёриҳо ба он назаранд, ки барои муваффақ шудан маблағ дар мадди аввал меистад. Албатта бубинед, ки имрӯз барои омода намудани варзишгар, ҳатто варзишгари ғайрикасбӣ як имконияте зарур аст ва мо хушҳол ҳастем, ки имрӯз варзишгарои мо дар арсаи байналмилалӣ натиҷа дода истоданд ва албатта дар якҷоягӣ ҷиҳати оммавӣ гардонидани ва тарзи ҳаёти солими насли наврас як нақши худро бозем ва албатта ширкатҳо низ аҳамияташон зиёд мешавад ва ҷалби маблағ барои гузаронидаи мусобиқаҳои дохилӣ, яъне ё иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ осонтар шуда истодааст. дастовардҳои шумо сар аз соли 2019 то соли 2023. бисёр хушбахт мебошам аз ин. Мо тавонистем дар як муҳлати кӯтоҳ яке аз беҳтарин даста дар ҷаҳон, ҳам аз ҷониби роҳбарияти Федератсияи ҷаҳонӣ, ҳам аз ҷониби тамоми федератсияҳо эътироф гардем, ҳаракат карда истодем рӯз то рӯз беҳтар шавем ва натиҷаҳое ки мо дорем имрӯз зиёда аз 100 медал мо дар давоми 2.5 сол ба даст овардем. ин шаҳодати онро медиҳад, ки мо дар роҳи дурустем. кор кардан бо варзишгарои риштаи муҳорибавӣ албатта ба натиҷаҳои сатҳи ҷаҳонӣ оварда мерасонад. ва бубинед, ки як варзишгар ҷиҳати иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ метавонад сазовори ҷои аввал гардад ва меҳнатҳои як варзишгар метавонад ба боло бардоштани рейтинги ҷумҳурии Тоҷикистон, дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамон намуди ё риштаи варзиш, садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ва баланд бардоштани парчами ватани азиз оварда расонад. соли 2023 4 варзишгари мо ки дар Амрико баромад карданд, онҳо Тоҷикистонро муаррифӣ карда истоданд. вақте ки Тоҷикистонро дар ин риштаи варзиш бачаҳо тавонанд дуруст муаррифӣ кунанд, албатта аҳамияти тамоми мухлисони риштаи варзиш ба Тоҷикистон ҳамчун давлати соҳиби истиқлоли муваффақ зиёд мешавад. мо ҳаракат мекунем ва ҳадафи асосии мо аст, ки мо варзишгарои худро ки ба ташкилотҳои касбӣ сафарбар мекунем ба пуррагӣ омода кунем. чанд ҷоизадори чемпионатҳои ҷаҳон бачаҳои бисёр бақувват, бачаҳое ки дар тӯли 2.5-3 сол дар арсаи байналмилалӣ баромад карда истоданд ва чемпионҳои ҷаҳон дорем, ҷоизадорҳои ҷаҳон дорем. мо аллакай кӯмак карда истодем, ки ин бачаҳо шартномаҳои хуб дар ширкатҳои касбӣ бигиранд ва мо аллакай чанд варзишгарро сафарбар кардем. айни ҳол ягон маротиба варзишгарои мо дар фаъолияти касбияшон мағлуб нашуданд. пас аз 1 сол, 2 сол, 3 сол мо алалхусус варзишгарое ки фаъолияти худро дар федератсияи мо, дар федератсияи таҷмаф сар карданд, мо онҳоро дар UFC бинем. сар аз соли 1993 MMA дар ҷаҳон яъне ташкил шуд. хуб,
Дана Вайт роҳбарии ин ташкилотро ба ӯҳда дорад. UFC-ро. Хуб, агар ба таърих назар афканем, Дана Вайт ҳам дар корномаи худ он қадаре ки дар даврони Конор Макгрегор телевизионҳоро ба худ ҷалб кард, дар ягон давру замон он қадар ҷалб накарда буд. Маблағҳои хуберо ҳам ба даст меовард. Ба фикри ман иштибоҳи ӯ ба ҳам овардани Конор Макгрегор бо Ҳабиб Нурмагомедов буд. Ва пас аз ин аммо муваффақияти Дана Вайт ҳам якам поён рафт. Саволам ин гуна аст. Масалан, Федератсияи таҷмаф барои як варзишгарро омода кардану номашро дар ҷаҳон баровардан чӣ қадар вақт лозим буд? Намешавад ки ҳамин нафаронро дар якҷоягӣ бо IMF як маблағгузорӣ карда шаваду дар ҳамин ширкат бимонанд то медиаи ҷаҳониро, яъне ҳамон телевизионҳои ҷаҳониро ҷалб созанд то бинандаи ҷаҳон ҳамин муҳорибаҳоро тамошо кунанд. Бибинед, масалан, то соли 2021 ягон мухлиси футбол дар бораи чемпионати Осиё ҳатто фикр ҳам намекард. Вале бо омадани масалан яке аз нобиғаи олами футбол Криштиану Роналдо ҳама имрӯз ҳадс мезананд дори ба футболи Осиё. Шумо чӣ назар доред? Ман фикр мекунам ки самти медиа бисёр самти муҳим аст имрӯз дар тамоми намудҳои варзиш ва яке аз самтҳои даромадноки ин ё он риштаи варзиш мебошад. UFC ширкати тиҷоратӣ мебошад ва пеш аз ҳама мақсади асосияш ба даст овардани маблағ аст, фоида. Аз ҳамин сабаб UFC яке аз маблағгузори асосии дастгири Федератсияи ҷаҳонии санъати муҳорибаҳои омехта мебошад. Онҳо ҳар чемпионатҳои ҷаҳон кормандони масъули худро равона мекунанд. Онҳо аллакай чемпионҳои навзоди ҷаҳонро эътибор медиҳанд ва албатта корбарӣ менамоянд. Ҳатто як ҳолати бисёр ҷолибе буд ки як варзишгари мо чемпионати ҷаҳон байни наврасон иштирок варзид, бисёр иштироки хуб нишон дод, муҳорибаи хуб нишон дод, вале ӯ аз рақибаш хато накунам ё 7 ё 8 кило сабуктар буд. Дигар категория набуд, категория пастарин буд ва қадраш бисёр паст буд, вале бисёр хуб баромад кард ва пас кормандони масъули UFC ҳамҷа ҳузур доштанд, омада ҳамроҳи варзишгари мо сурат гирифтану ном насабаша нависта гирифтанд ки ӯ 13 сол дошт. Дар баъзаи фарз кардем ҳамон UFC ки доранд, баъзе варзишгарои мо ҳастанд. Аз ҷумла дар медиаи IMF Отабек Раҷабов ё ин ки Манучер Риёев ё ин ки Акрам Узаков, ин нафароне ҳастанд ки дигар бачаҳо ҳастанд ки аллакай онҳоро мешиносанд. Ҳангоми омадан ба давлати қабулкунандаи чемпионати ҷаҳон аллакай онҳоро алоҳида пешвоз мегиранд, алоҳида дар борашон барнома сабт мекунанд, алоҳида пост мекунанд оидаи ин бачаҳо. Ин шаҳодати онро медиҳад ки аллакай ин бачаҳои мо дар як сатҳе ҳастанд ки на танҳо таваҷҷӯҳи медиа, тими медиаи IMF, балки таваҷҷӯҳи тамоми ҷаҳонро доранд. Ва дар бораи ширкатҳои калони бонуфуз монанди UFC гап занем. Чӣ хеле шумо медонед, дар UFC танҳо беҳтариноанд ва он нафароне ки фаъолияти касбӣ доранд, онҳо бисёр пурқувват ҳастанд ва барои рақобат кардан ба онҳо мо бояд тамоми ҷаҳонро аз ҷумла матчмейкерҳои UFC-ро боварӣ кунонем ва ҳуҷҷатҳои мо дуруст бошад ки мо тавонем контракт ба даст биёрем. Истиқбол аз чемпионати Осиё дар Тоҷикистон барои шумо чӣ гуна буд? Кумитаи олимпии ҷаҳонӣ ба Федератсияи ҷаҳонӣ ана 2 сол пайҳам чемпионатҳои континенталиро гузаронида истодааст ва соли гузашта чӣ хеле медонед, дар Тоҷикистон мо дар сатҳи ба фикри ман зарурӣ, дар сатҳи бисёр хуб чемпионатро қабул кардем. 13 давлат иштирок кард. Дастаи мунтахаби Тоҷикистон тавонист дар ҳамин мусобиқа ҷои аввалро сазовор шавад. Мо бо дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ва Қазоқистон бисёр як рақобати солим доштем, рақобати хуб доштем ва муҳорибаи охирини ниҳоӣ, яъне финалӣ бачаҳои дастаи мунтахаби Тоҷикистон тавонистанд ғолибиятро ба даст оварда дастаи моро ба ҷои аввал бароранд.
чун медонем толорҳои барҳаво ҳам хеле зиёд доред. бале бале ҳамин ҳоло суҳбати мо дар толори UFC Gym баргузор гашта истодааст бо роҳбари Федератсияи таҷмаф Даврон Ҷурҳаев. Дастовардҳои соли 2023. соли 2023 омодагии мо бисёр хуб буд. Машқҳои дастаҷамонаи мо оид ба омодагӣ ба чемпионати ҷаҳон, мо гурӯҳи мураббиён бо сармураббӣ кори бузург анҷом доданд. Аз 21 нафаре ки дар чемпионати ҷаҳон иштирок карданд, 17таи онҳо тавонистанд медаль ба даст биёранд. Тасаввур кунед ки 40 давлати рӯи дунё рақамҳои як беҳтарин варзишгарони худро ба чемпионати ҷаҳон сафарбар карданд. Ин бисёр мақсади мушкил аст ки ҳар мактабро монанди шоҳмод талакай бояд дони рақибат ки аст, чӣ тавр қатъию рақобат кунӣ ва мо тавонистем дастаҷамона сазовори 6 медали тилло шудем. тамоми давлатҳое ки иштирок доштанд умед надоштанд, боварӣ надоштанд. Аз ин лаҳзае буд ки ҳамзамон дар 3 ҳашткунҷа дар як вақт 3 варзишгари тоҷик баромад мекарданд. фикр мекунам ки натиҷаи таърихӣ буд ва мо тавонистем ба тамоми ҷаҳон, ба Федератсияи ҷаҳонӣ нишон диҳем бори дигар ки мо дастаи беҳтарини ҷаҳон дар соли 2023, яъне дастаи беҳтарини ҷаҳони амалкунанда ҳастем. Ин як натиҷаи бузург аст ва саҳифаи нав барои варзиши тоҷик аст. Вале аз дигар тараф барои нигоҳ доштани ҳамин нишондиҳандаҳо, ҳамин натиҷаҳо, ин як маҳсулияти беканор аст ки мо ин маҳсулиятро ҳис карда истодем, эҳсос карда истодем ва ман намедонам мо бояд нақшҳои иловагӣ қабул кунем ки соли дигар тамоми ҷаҳон ҷиҳати рақобат намудан бо дастаи мунтахаби Тоҷикистон дигар хел омодагӣ мебинанд. Пас аз 15 рӯзи чемпионати ҷаҳон дубора сафарбар шудем ба чемпионати Осиё ва бори нахуст ҳам дар ҳамин навъи варзиш ба наврасон иҷоза доданд ки дар чемпионати Осиё иштирок намоянд. Ба ғайр аз оне ки варзишгаронам як дурахши хуб доштанд, боз як гурӯҳи кори шумо, гурӯҳи катменҳо, яъне дастбандҳо ҳам як натиҷаи хуберо ба даст оварданд. Дар бобати рушди федератсия мо ҳоло дар бораи натиҷаҳои варзишгаро танҳо суҳбат карда истодем. Мо дар дигар самтҳо ҳам фаъол ҳастем ва ман фикр мекунам ки барои устувор гардидани мавқеи пурқуввати федератсия дар байни федератсияҳои ҷаҳонӣ, дар назди федератсияи ҷаҳонӣ, ин албатта дигар самтҳо ҳам нақш мебозад. Федератсияи ҷаҳонӣ сол то сол курсҳои омӯзишӣ мегузаронад. Мураббиён ки мувофиқ ҳастанд ба талаботҳои Федератсияи ҷаҳонӣ, онҳоро имтиҳон мегиранд, сертификат медиҳанд ва дараҷа медиҳанд. айни ҳол мураббиёни дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон дараҷаи олӣ мебошанд ки аз ҷониби Федератсияи ҷаҳонӣ эътироф гардидааст. Дигар самт самти доварон, самти бисёр муҳим аст ва мо дар тӯли фаъолиятамон зиёда аз 30 довар омӯзондем дар дохили кишвар. 4 довари мо аллакай имрӯз доварҳои сатҳи байналмилалӣ мебошанд. Марҳила ба марҳила чанд курсҳое ки аз ҷониби Федератсияи ҷаҳонӣ гузаронида шуд гузаштанд муваффақона, имтиҳонҳояшонро супориданд ва дорои сертификатҳои категорияи А, Б, С мебошанд ва аллакай онҳо метавонанд дар чемпионатҳои дохили кишвар, дар чемпионатҳои континенталӣ, Осиё, дар чемпионатҳои ҷаҳон озод иштирок варзанд. Қадами навбатии иштирок ва баргузории чемпионатҳо ё турнирҳои бонуфузи касбӣ мебошад ки доварони мо бори аввал дар чемпионат дар турнирҳои Брейв моҳи ноябри соли 2023 иштирок варзиданд ва баҳои аъло дода шуд. Мақсадҳои мо ҳамин аст ки солҳои наздик мо дар якҷоягӣ тавонем доварҳои худро, катменҳои худро ба дигар лигаҳо монанди UFC, Bellator сафарбар кунем. Зеро мутахассисои мо, аъзои федератсияи мо озод бо забони англисӣ ҳарф мезананд. Онҳо
дорои тамоми сертификатҳои дараҷаи олӣ мебошанд. таҷрибаи фаъолияти онҳо аллакай якчанд чемпионатҳои ҷаҳон ҳастанд. катменҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр дастаи пурқувват аст. роҳбари дастаи катменҳои ҷумҳурии Тоҷикистон Муроҷон Шарифов нафаре ки катмени беҳтарини соли 2022 аз ҷониби Федератсияи ҷаҳонӣ эътироф гардид. чӣ хеле шумо қайд кардед, дар чемпионати Осиё ва чемпионати ҷаҳон ӯ ҳамчун як роҳбари дастаи катменҳо ҷалб карда шуд ва кор кард дар чемпионатҳо ва нахустин маротиба пайҳам дар се турнири брейф иштирок кард, хизмат расонид ва албатта ман фикр мекунам ки солҳои наздик мо дастаи катменҳои Тоҷикистонро дар ширкатҳои бонуфуз боз ҳам мебинем. Албатта қадамҳои минбаъдаи мо устувор аст ва мо фикр мекунем ки дар дигар ширкатҳои бузург онҳо метавонанд худро муаррифӣ кунанд. соли 2023 як саҳифаи нав кушода шуд барои Федератсияи таҷмаф ҷоми раиси шаҳри Душанбе. шумораи иштирокчӣ беш аз 600 нафарро ташкил дод. чун мебинем ҷалби ҷавонон, наврасон ва калонсолон ба Федератсияи таҷмаф рӯз то рӯз афзоиш меёбад. барои таъмини ҳамин варзишгарон шумораи толорҳо то кадом андозаанд? мо бисёр шукргузорем ки имрӯз самти варзиш бисёр хуб ва тез рушд ёфта истодааст. шумораи толорҳо дар миқёси ҷумҳурӣ хеле зиёданд. барои мисол мо соли 2023 дар вилояти Суғд дар шаҳри Хуҷанд толори 20-солагии истиқлолият чемпионати вилоятӣ гузарондем дар сатҳи хуб. дар вилояти Хатлон бошад дар шаҳри Данғара дар толори нави замонавӣ чемпионати вилояти Хатлонро баргузор намудем. дар шаҳри Душанбе бошад ҳар маротиба мо ҳаракат мекунем дар варзишгоҳҳои гуногун мусобиқаҳоро баргузор намоем ва танҳо чемпионати республика дар варзишгоҳи замонавии муосир ки дар кӯчаи Карамов ҷойгир аст он ҷо баргузор намоем. ягон маҳдудият нест. ҳатто мо дар ҳамин варзишгоҳ чемпионати Осиёро гузарондем ва ман боварӣ дорам ки мо озодона бо тамоми стандартҳо дар оянда ҳатто чемпионати ҷаҳонро метавонем қабул кунем. то имрӯз бо кадом давлатҳо ҳамкориёро ба роҳ мондаед? мо ростӣ ҳаракат мекунем ки ҳамеша муносибатҳои байналмилалии худро бо тамоми давлатҳо мустаҳкам созем, рушд созем ва хато накунам зиёда аз 10 созишнома оид ба ҳамкорӣ байни федератсияҳо мо ба имзо расонидаем ба монанди давлатҳои Аморати Муттаҳидаи Араб, Ирландия, Сербия, Индия, Албания, Қазоқистон ва дигар давлатҳо. ва аллакай имрӯз дар баъзе самтҳо мо гуфтушунид дорем. барои мисол мо соли 2023 як варзишгарро тибқи дархост ва хоҳиши роҳбарияти Федератсияи Индия қабул намудем оид ба ҷалби ӯ ба машқҳои дастаи ҷавонаи ҷумҳурии Тоҷикистон. ӯ айни ҳол дар Тоҷикистон қарор дорад ва бисёр хушҳол аст ки бо дастаи мунтахаби мо метавонад машқ кунад ва таҷриба гирад. баъд аз чемпионати ҷаҳон ман якчанд дархост қабул кардам. яке аз дастаи мунтахаби Швейтсария, дигаре аз дастаи мунтахаби Франсия, дигаре аз дастаи мунтахаби Италия ки онҳо омода ҳастанд кадом вақте ки ба мо писанд аст дастаи мунтахаби худро ба Тоҷикистон сафарбар кунанд ва онҳо ҳамроҳи бачаҳои мо варзишгарои мо дастаи мунтахаби мо машқ тамрин кунанд. дар ҷанбаси барнома чӣ гуфтанӣ ҳастед ба бинанда? ҳар инсон ҳаракат кунад дар се самт бояд муваффақ бошад. якум мо бояд ҳамеша эҳсонкор бошем, тавонем як касро озор надиҳем, дурӯғ нагӯем, рострав бошем, ростгӯ бошем, ростқавм бошем ва ибратбахш бошем. дуюм аз ҷиҳати фаъолияти корию касбӣ мардуми мо алалхусус мардуми
наврас ва ҷавонон аз дигар миллатҳо ягон камбудӣ надорем. ҳар кас бояд пеш аз ҳама аз худ боварӣ дошта бошад. ва сеюм самти ҷисмонӣ, самти варзиш. ҳар кас бояд ҳаракат кунад ки аз варзиш дур набошад. дилхоҳ ӯ мухлиси ё футбол бошад, муҳорибаҳои омехта бошад ё бадминтон бошад, ҳар намуди варзише ки ҳаст ӯ бар саломатӣ албатта фоида дорад ва муҳим он аст ки дар фаъолияти варзишиаш лехоҳ ӯ касбӣ ё ғайрикасбӣ бошад, албатта ӯ метавонад ҳамун ҳадафҳои варзиширо дар пеши назараш нигоҳ дошта дар дигар самтҳо низ муваффақ бошад. ва бубинед ки ҳамин се самти ман гуфтам, онҳо аз якдигар вобаста ҳастанд. ҳар инсон ҳар рӯз агар бидонад ки ӯ барои фаъолияташ, хуб барои саломатиаш ва барои фарду охираташ як зарраи кор анҷом дода бошад, пас рӯзе ки ӯ гузарондааст беҳуда нест. ташаккур барои суҳбат. дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки суҳбати мо дар толори UFC Gym бо роҳбари Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ Даврон Ҷураев баргузор гардид. то барномаҳои баъдӣ моро бинанда бошед.